Маркази продюсерии Топ Таҷикс тақдим мекунад. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед, ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат, ба ширкати бародарони тоҷикамо, ки солҳои дарозкору фаъолият мекунанд, занг занед ва мо баҳри ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама боварнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад, ки кору фаъолият мекунем. Бо ин рақамҳо инчунин шумо метавонед ба воситаи Вайбер, Ватсап ва Имо низ ба тамос бароед. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Хир монанд будан асли онро дошта наметавонад. Ту чӣ кор мекунӣ, азиза? Ҳозир дар дохил ба якдигар шикоят мекунем ку. Пешакӣ тайёрӣ дида истодаам. Рафтем, рафтем. Э, рогард, рафтем. Оҳ, ту рогард. Биёед, рафтем. рафтем. Худо Э, ҷазоятро бисёр диҳад, гап назан, одами рогард. ифлос. Акай Мемду, ин янгаи Азиза Бахтиёрро бисёр дӯст медорад. Аз куҷо фаҳмидӣ? Аз шапалоқ. Чӣ алоқа дорад? Элем ҳамаро шапалоқзанӣ мекард. Чӣ мезанӣ, ака? Чунки туро бисёр дӯст медорам, Алин. Ягон гап гуфта намешавад. Ман худамро дар осудагӣ Ман ҳис ҳозир намекунам. туро ба комиссар шикоят мекунам, ана баъд мебинӣ. Э, безор Туро овораи шудам. зор Аз барои ту мекунам. ин зан Ман безор рӯзатро шудам. Кош сиёҳ ки мекунам. Чӣ гап? Ин чӣ ғавғо аст? Ин ҳамон полисе, ки дар роҳ дидем. Бале, боз ҳамон полис. Шумо? Рафиқ полис. Дар ин ҷо чӣ кор доред? Хуш омадед, хонум. Хуш бошед. Иншолло, ба ман кор надоред. Не, мо рост назди шумо. Бале, айнан ҳамин тавр. Аз хизматҳои пешинаатон чунон мамнун гаштем, ки дигар ягон ҷоро надида, рост назди шумо биёем гуфтем. Дар масъалаи нарх боз як хубӣ мекардед. Ҳа, бале, дар масъалаи роҳбари мағозаам бeinҳам рафиқон ҳам маслиҳатшони шумо. Шумо ба фикрам барои харидани мол омадед, а? Чӣ сафсатагӯӣ доред? Гӯш кунед, нав рутбаи баланд гирифтам, ёрдамчии комиссар шудам. Бо ман шӯхӣ накунед. Ояндаи дурахшон дорам, фаҳмидед? Дурахшон. Кани зуд равед, ба ягон каси дигар овезон шавед. Ба хайр гардад, рафиқ полис. Дар вазифаи наватон ба шумо муваффақият мехоҳам. Худо муваффақ гардонад, Худо шармсор Омин. нагардонад. Мо ба ин ҷо барои як кори ҷиддӣ омадем. Он чӣ бошад? Ман аз ин зан шикоят дорам. А, дар асл ман шикоят карданӣ ҳастам. Шумоён зану шавҳар набудед? Аниқ ин хел нест. Дар асл зану шавҳари қалбакӣ гӯем. Зану шавҳари қалбакӣ? Ин чӣ гуфтани гап? Чӣ гуфтани гап? Азиза, ту чӣ гуфта истодаӣ? Вай мегӯяд, ки дар асл чӣ гуфтани гап. Медонед, рафиқ полис, ин қадар сол зану шавҳар ҳастем, ин ҳоло ҳам зани ман буданро қабул намекунад. Ман аз куҷо зани ту ҳастам? Беҳудагӯӣ накун. Худо навишта бошад, вайрон кунад. Ман ягон хел зани ту нестам ва намешавам. Э, умрам ҳайф шуд. Ҳамин қадар умрамро беҳуда ҳайф кардам. Чандин сол боз оила дорем, ҳоло ҳам занам буданашро қабул Фаҳмом. намекунад. Фаҳмом, бо шумо кор дорем. Гузаред, ба ин тараф шинед, як баёноти шуморо гирем. Хоб. Гузаред. Хоб. Гузаред. Марҳамат, азиза, марҳамат, марҳамат. Бо инҳо хубиам фоида намекунад, э. Ака, хизматрасон ҳамин аст, лаҳмаҷун ҳам тайёр аст. Биё, ту ҳозир ин лаҳмаҷунҳоро гирифта ба Мустафо бурда мерасонӣ. Хуб, акай Фуатам равон кард, мегӯӣ, нағзакак хӯрад, камтар нороҳат мешавад. Албатта, ба беморхона мебаранд. Акай Фуатам туро аз беморхона медуздидааст, мегӯӣ. Майлаш, ака. Рав, корро тамом кун. Ба лаҳмаҷунҳо заҳр гузоштем, ҳамин хел, не? Мондем нест, бисёр, бисёр монд. Бисёр нағз. Ин Мустафои мо вуҷуди мустаҳкаму ғафсак мебошад, наҷот намеёбад, а? Ака, худам махсус рафта заҳрро харидам, заҳри тоза. Чӣ қадар вуҷудаш мустаҳкам бошад ҳам, аз ҳама зиёд дар 3 соат кораш тамом мешавад. Нағз, нағз. Ака, Торту қаҳва биёрам? Полис ҳастем ка ака, барои ҳамин шӯхӣ кардам ака. Шӯхиро ҳам намефаҳмад. О, Бахтиёр занг мезанад, рафтем. Ака, ин кор он қадар хуб нест. Ҳамчун полис даромадагиамон аз ин шӯъбаи полис набаромаданам мумкин. Ака, биё ин корро накунем. Э бача, тақдир ба ҷасурон механдад, аз хотир набарор. Рафтем. Э офарин, боз вазнин гап задӣ, маро розӣ кардӣ. Офарин. Аз шумо мепурсам, ҷавоб диҳед. Чиро ҷавоб диҳам? Қаҳваатонро мегӯям, чӣ хел шавад? Ҳа, бешакар бошад. Майлаш, дар бараш боз чӣ мехӯред? Чӣ беҳудагӯӣ доред? Чӣ аст шикоятатон? Ин одам дар пеши чашми ман як зани дигарро бусид. Азиза, хонум, воқеаҳои хиёнаткориро ман намебинам. Равед, ба суд муроҷиат кунед. Ягон гапи дигар набошад, маро машғул накунед. Лекин машғул карданамон лозим. Ин гапатон чӣ маъне дорад, а? Оҳо, машғул ин як кори ҷиддӣ аст, бисёр як кори ҷиддӣ аст, ки мо бояд баёнот нависем. Бо ин баёнотнависӣ шуморо машғул мекунем. Ана ҳамин хел. Кори ҷиддӣ будагист, бародар. Чӣ? Як чизи ҷиддӣ аст. Дар байнамон як нофаҳмӣ шиддатнок аст. Бале, ин дуруст аст. Онро фаҳмидем, лекин ин масъаларо мо намебинем. Ягон зӯроварӣ ё монанди он набошад, равед ба суд муроҷиат кунед. Албатта нест, рафиқи комиссар. Ин маро зада метавонад. Агар маро як заданӣ шавад, бинед ман чӣ хел дасташро мешиканам. Нағз, зӯроварӣ набошад, кори даҳшатнок нест. Шаби хуш, роҳи сафед. О, ана манам ҳаминро мегӯям, рафиқ комиссар. Ана дидед чӣ гуфт? Ҳоло як дасташро бардорад, дасташро мешиканам гуфт. Як нофаҳмии шиддатнок дорем гуфт. Ҳаминро фаҳмонданӣ будам. Зӯроварӣ аз зӯроварӣ. Дар байнамон як нофаҳмии шиддатнок аст, хеле ҳам шиддатнок аст. Ин зан, медонед, ин зан маро мезанад, мезанад. Бо задагиашро зӯроварӣ ҳисоб намекунад. Рафиқ комиссар, ман ҳам дар ин бора ҷиддӣ зид ҳастам. Чӣ? О, туҳмат мекунад, рафиқи комиссар. Чӣ хел задам? Ман дар асл зидди зӯроварӣ. Яъне ман ҳам зидам. Хонум, шумо ин одамро мезанед ё намезанед? Ҳозираш ба мезанам, мешавад? Ин боз чӣ гуфтани гап, а? Хайр, гӯем ки мезанам. Як пурсед, кани барои чӣ мезанам? Бисёр фаҳмидан хостам. Мепурсам, барои чӣ ин одамро мезанӣ? Хайр. Барои чӣ мезанам? Барои чӣ мезанад? Ана дидед, намедонад барои чӣ. Бесабаб маро мезанад, рафиқ комиссар. Бесабаб мезанад. Дурӯғ мегӯяд, дурӯғ мегӯяд. Намезанам, рафиқ комиссар. Лекин камтари дигар ҳамин хел давом кунад, чунон мезанам, ки аз дастам касе туро халос карда наметавонад. Ҷавоб диҳед, кани шумо чӣ дар доред? Ё одам бар ин шикоятатонро гӯед, ё аз ин ҷо баромада равед. Сари маро вайрон накунед. Аҳа, раҳмат, раҳмат. Хайр. Ин одам падари маро кушт. Чӣ? Ту чӣ гуфта истодаи, азиза? Дарҳол ба шӯъбаи ҷиноятҳо занг мезанам. Не, рафиқ комиссар, сафсатагӯӣ дорад, сафсатагӯӣ. Буду шудаш ман як занро камтаракак аз лабонаш бусидам. Аз ҳасад чӣ гуфтанашро намедонам. Масалан, шумо ягон бор аз лаби зан буса накардаед? Не. Ана. Шумо Азиза хонум будед, ҳамин хел? Азиза Явуз. Чакар. Танҳо Азиза Явуз. Ин одам падаратонро кушт ё не? Ё, албатта ки накушт. Ту дахолат накун. Аз ту касе гап напурсид. Ин одам кушт ё накушт? Ҳозираш ба накуштагӣ шавад. Ин чӣ маъне дорад, а? Беҳуда машғул накунед полисро. Бубахшед, рафиқ комиссар, ман аз ин зан шикоятчӣ ҳастам. Аа? Акнун ҳамин хел шуд? Боз шарм накарда аз ман шикоят мекунӣ? Дар асл ман шикоят мекунам. Рафиқон, ҳамсафарон, Румиҳо, ман забони шуморо намефаҳмам. Ман он хел инсон нестам. Гиред, ба инҳо арзу шикоятҳоятонро нависед. Нағзакак нависед, шуморо санҷиш мегузаронем. Кане навис, навис. Тамом кардед? Тамом шуд. Тамом. Кани ҳарду инҳоро як хонед. Шавҳарам Бахтиёр гуфтани шахс. Бахтиёр гуфтед? Номи ин Рифат нест? Рифат нест. Чӣ хел нест? Номи ту Рифат нест? Ҳа, номи ман Рифат аст. Хонум Азиза, номи шавҳаратонро намедонед? Медонаму баъзан вақт фаромӯш мекунам. Инсон номи шавҳарашро омехта мекунад магар? Ана, дида истоде? Мебинед, рафиқ комиссар, ман чӣ қадар азоб мекашам. Ин ҳатто номи шавҳарашро дар хотир надорад. Яъне агар ман шикоятчӣ нашавам, пас кӣ шавам? Сарамро гаран накунед. Давом диҳед. Давом медиҳам. Бахшиш, аввал ин номро як дуруст карда нависам. Ё Худоё, ту бо ман сабр деҳ, сабр деҳ, сабр деҳ. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати Боирноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Писарам, ту дар ин хона мондани маро мехоҳӣ, ҳамин хел не? Албатта ки модар. Набошад ман чизе хоҳам, мекунӣ? Бале модар. Офарин ба писари боақли ман. Ту аз ин хона меравӣ. Модарам гашта омад. Падарам модарамро дӯст хоҳад дошт. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Падарам туро дӯст намедорад, рафтани туро мехоҳад. Ба ман гӯш кун. Агар ту писари Рифат бошӣ, ман ҳам дар шикамам кӯдаки Рифатро бардошта гаштам, яъне бародари туро. Не, дурӯғ мегӯӣ. Вай бародари ман нест. Падарам ба ман чунин гуфт. Ман бародардор намешавам. Гӯш кун, кӯдак, ту бисёр аз худ рафтаӣ. Шапотиро мехӯрӣ, огоҳ бош. Ҳамин хел бад ҳастӣ, бад ҳастӣ. Э, ту бисёр аз худ рафтаӣ. Ҳамин хел якто бо пушти дастам мезанам, рӯзатро мебинӣ. Ҳой, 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 ту киро бо пушти дастат мезанӣ, а? Ту ба ин кӯдаки шикамат бовар дорӣ, ҳей духтар? Хато мекунӣ, хато. Ту то бо ман гап задан писаратро тарбия кун. Маълум мешавад, ки бо калонсолон гап заданро то ҳол наомӯхтааст. Писари ман хеле ботарбия аст ва ба ки чӣ гуфтанашро бисёр нағз медонад. Ба ки чӣ лоиқ бошад, ҳамонро мегӯяд. Яъне чӣ? Ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? Чӣ гуфтан мехоҳам медонӣ? Соҳиби ҳақиқии хона омад. Либосҳоятро ғун дошта дафшав аз инҷо. Оҳо, то дирӯз дар атрофи ин хона гашта наметавонистӣ. Ҳоло бошад бо ман баҳс мекунӣ? Дирӯз дирӯз буд, имрӯз имрӯз аст. Чӣ шуда истодааст инҷо? Чӣ шавад, Латифа хонум? Ҷамила Тоҳиро шапалоқ заданӣ шуд. Ин хел кор мешавад магар? Не хонум, дар асл чунин нашуд. Дурӯғ нагӯй. Илтимос, ба бибият гӯй, росташро гӯй. Рост аст? Бале бибиҷон, ба ман шалоқ заданӣ буд. Ҷамила! Дар асл чунин нест хонум. Ин хел гап нест, ин хел гап нест, Ҷамила. Лекин хонум вай. Духтарам, ин ҳеҷ хуб нашуд, нашуд. Биё кани Тоҳирҷон, биё ҷонам. Рафтем. Дониста кардия? Ҳамааш нақшаи ту буд, ҳамин хел? Бале, дониста кардам. Ҳамаашам нақшаи ман буд. Ту ҳоло ягон хел нақша надидаӣ. Бори дигар ба писарам даст бардорӣ, дастатро мешиканам. Инро донистамон. Қадар нақшаи шоҳона кардӣ, ки ҳоло дар ҷои назорат будаҳоро ёфта наметавонӣ. Е бача, дар ҳамин ҷо дар ягон ҷо аст. Дар куҷо мешавад? Е биё, монака, ба ту шоҳ то саҳар ҳамин ҷо мегардем. Ман аз он полис як пурсам. Ҳам хизмат. Боз хизмат мегӯяд. Ба кори мекардагӣ туф кардам. Лабай комиссар. Ҷои дар назорат будаҳо дар куҷо? Дар куҷо будани ҷои назорат будаҳоро намедонед? Бародар, Мо барои як ҷинояткор махсус вазифадор шудаем, яъне дар ин ҷо кор намекунем. Вазорати амният ба як амри махсус фиристодааст моро. Мефаҳмӣ худат? Ҳа, фаҳмидам, рафиқ комиссар. Аз ин тараф меравед, ду ошёна поён мефароед, дар он ҷо навиштаҳоро мебинед. Саломат. Бо иҷозати шумо. Барори кор, бародар. Э ҳайвон, ин майдони таксиҳо аст, ки аз роҳу гузарон мепурсӣ, а? Хайр, чӣ шудааст? Ганда шуд, фаҳмидем ку. Аз ин ҷо бароем, чизҳои намедонистагии туро ман меомӯзонам. Ба ғайр аз ин, бачаи ҷавонро ҳамхизмат гуфтанат аз чашмам дур намонд. Сергап. Шавҳарам Рифат гуфтани шахс вазифаҳои шавҳарияшро ба ҷо наоварда истодааст. Азиза, ту чӣ гуфта истодаӣ? Чӣ сафсата гап мезанӣ ту? Илтимос, суханамро набурам. Чӣ хел суханатро набурам, азиза, чӣ хел набурам? Ман ба ту аз рӯзи аввал нагуфта будам. Ман ҳамин хел, яъне дар ҳамин ҷо мехобам, дар дохили ҷевон мехобам, ҷудо ҷудо хоб мекунем гуфта напурсидам аз ту. Ту ҳар дафъа ба ман ба дарун гузар, ба ҳуҷраат гузар намегуфтӣ? Мегуфтӣ. Бин, ҳоло ҳам мегӯяд. Суханашро набур, давом диҳад. Давом диҳам? Албатта давом медиҳам. Ҳа, давом деҳ. Аз дигар зан кӯдак пайдо карда, вайро ҳам ба хонаи мезистагии ман овардааст ва ба ҳуҷраи дар барам буда ҷойгир кардааст. Чӯш мегӯям ба ту, дигар чизе намегӯям. Чӯш? О, барои чӣ ин хел мегӯяд полис? Э, бахшиш, рафиқ комиссар, як хато кардем. О, банда бехато нест. Ин чӣ хел хато кардан аст, а? Наход инсон ба занаш хиёнат кунад. Хайр, хиёнат кард гӯем, аз дигар кас чӣ хел кӯдак пайдо мекунад? Хайр кард гӯем, он занро гирифта ба хонаи зан дигараш чӣ хел мебарад? Хайр бурд гӯем, ба ҳуҷраи бари занаш чӣ хел ҷой мекунад, а? Як дақиқа, як дақиқа, шумо ин хел воқеаро намедидед ку? Албатта намебинам. Ман барои инсонгарӣ гуфтам. Ин хел нагӯед, ҳамаамон инсон ҳастем. Ин гуна воқеаҳоро намебинам. Туро гирифта ба ҳуҷраи назоратӣ мебарам, гардондаи баргардонда мезанам, лекин намекунам. Марҳамат, ака. Чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ кор дорӣ ба ин хизматрасон? Ту дахолат накун, ака. Инҳо чианд? Ин лаҳмаҷун, рафиқ сардор. Барои кӣ овардӣ? Ӯ налсардор хоҳиш кард. Ӯ налсардорат хоста бошад, ба ин ҷо чӣ овардӣ? Ба ҳуҷраи назоратӣ баргуфт. Дар ҳуҷраи назоратӣ ман ҳастам, ба ман деҳ. Ин хел накунед, ака. Хомӯш. Ҳаққи хизмати ман чӣ мешавад? Инро гир, додар. Ҳамагӣ 2.5 лира? Даф шав аз инҷо. Хайр, сардорам. Чӣ кор карда истодаӣ? Ҳоло намедонӣ, ки дар куҷо ҳастем? Ака, аз саҳар даводав кардам, мурдем, як-ду нола ягон чӣ хӯрем охи. Ту ҳоло ҳам гурусна намондӣ? Э, дар шиками дамат бало. Ба ғайр аз шикамат дигар ягон чизро фикр намекунӣ? Дар 2 дақиқа тамом мекунам, якумаш тамом шуд. Амалиёти мегузарондагии туро ман туф кардам, лаънатӣ. Бенаҳам хунук буд. Кани хез, меравем. Чӣ хел ба ин ҷо даромадед? Ман бо шумо намеравам. Барои ту, аблаҳи ғафси бекалам, мо ба вазорати корҳои дохилӣ ба кор даромадем. Пешдаро. Ман бо шумо намеравам, намеравам. Хурсандӣ карда меоӣ ё Намеравам. Машо медонӣ? Ба дарахт мебароӣ? Поён фаро, поён фаро. Инро гир. Дастатро дароз кун. Дароз кун гуфтам, дароз кунӣ. Рафтем. Чаро ба дарахт даромадӣ? Ин бача куҷо шуд? Ака, меояд. Чӣ кор кардӣ? Ҳал карда тавонистӣ? Не, ака, як полиси фарбеҳ буд, лаҳмаҷунҳоро зада гирифт. Кори мекардагӣ туро ман, ту полисро заҳр додӣ. Иштиҳои он фарбе чунон буд, ки дар он лаҳза он қадар ҷиддӣ хоҳиш кард, ки намедиҳам гуфта натавонистам. Ба мошин гузар, ба мошин. Нафаҳмидам, ака. Ман ба ту мефаҳмонам дар дохил. Ба мошин дар роҳ. Даро гуфтам. Ака, маро тамоман нафаҳмиданд. Агар ба хориҷа фиристоданӣ бошӣ, ҳеҷ лозим нест. Мефиристам, ман туро мефиристам. Бибиҷон, модарам дигар ҳеҷ нараванд, илтимос. Лекин писарам, онҳо бо падарат ҷудо шудаанд. Ҳеҷ гап не, аз нав хонадор мешаванд. Охир писарам, падарат бо апаи Ҷамилаат хонадор мешавад. Вай одами бад аст, ман вайро намехоҳам. Маро заданӣ буд. Не писарам, магар ҳамин хел кор мешавад? Вай фақат тарсондан хостагӣ, дигар ин хел намекунад. Намекунад. Не, вай одами бад аст, ман вайро ҳеҷ дӯст намедорам. Ман модарамро мехоҳам. Лекин падаратро медонӣ охир писарам. Ҳеҷ гап не, ба падарам ҳам мегӯям. Боз падарам маро бисёр дӯст медорад, ғамгин шудани маро намехоҳад. Бародар, шумо ягон коре ба ман дахлдор надоред. Гӯш кунед, агар ягон калимаи дигар гап занед, бо айби полисро беҳуда машғул намудан, шуморо ба ҳуҷраи назоратӣ мебарам. Лекин барои чӣ ин хел мегӯяд, рафиқ полис? Мо ба дастони бошарофати давлат паноҳ набарем, ба кӣ паноҳ мебарем? Ҳамин хел не? Чӣ кор карда истодаи, а? Ашёҳоям буд, телефонамро гирифтам. Телефони туро? Яъне ҳамин хел оилаи зебо барҳам хӯрад акнун? Боз ҷанҷолу чангу хоки оиладорӣ аст мегӯяд. Худоё, то ман сабр деҳ, сабр деҳ. Рафтем, рафтем, е телефона даст сарат монад. Элемҷон, раҳмат ҷонам, ман ҳам дар вай ҳастам, дар як вазифаи махфӣ ҳастам бо костюм. Худоё, тавба, худоё. Рафиқ полис, мо равем. Ташаккур барои дастгириятон. Беҳудагӯӣ накун, ба куҷо меравем? Мо меравем. Мушкилоти дар сарамон буда рафт, рафтан, тамом шуд, рафтем. Саломат бошед. Агар эҳтиёт шавад, мо боз меоем. Меоем, то боздид. Вақтро нагир, рафтем. Зуд бош, зуд бош. Рафтем. То кане дар ҷоят ист? Ба ту гуфтам, ҳой ҳой ҳой. Кане ин субар, ту кӣ ҳастӣ? Акай полис? Боз ба гурехтан кӯшиш накун, ки ин дафъа мепаронам. Майлаш, ака. Полис ӯро ба куҷо мебарад? Ин Мемду аст. Рифат инҷо чӣ кор дорад? Анил дар куҷост? Дастгир шуд. Ман коре мекардаги вай лаънатиро. Ин ҳамон одам аст. Ҳамон. Туро медонӣ, ман туро аввал инро ба ягон ҷо танҳо бурда ба гап дарорем, баъд гашта Анилро аз дарун мебарорем. Иншоалло то гашта омадани мо он ҳайвон ягон чизро нақл намекунад. Меравем, акай Мемду. Ту аввал аз ин либосҳоят халос шав. Кани рафтем. Биё, азизам, сабр шав, сабр шав, зуд бош, зудтар. Кани гап зан, бачаи фил. Чӣ кор дорӣ дар ин ҷо бо либоси полисӣ? Вай, акай полис. Чӣ? Вай, ман акай полис. Комиссар бояд гӯӣ. Акай комиссар, ман барои вай, ана вай. Барои чӣ омадӣ, бача? Имрӯз рӯзи кӯдакон нест, ки туро ба курсиям шинонам. Ба ман нигар, комиссар. Ман дар вазифаи махфӣ ҳастам. Барои гурӯҳи махфӣ кор мекунам. Агар маро сар надиҳӣ, ба мушкилот гирифтор мешавӣ. Чӣ фаҳмонда истодаӣ? Ту девона ҳастӣ? Чӣ дар ҷоят? Бовар накардӣ, а? Бе ин ҳам ман ба нақш даромада натавонистам. Дар як филм тамошо карда будам, хостам худамро санҷам. Э бача, бисёр филмҳои амрикоӣ тамошо накун, ба филмҳои ватанӣ гузар. Тавсияи шумо, акай комиссар? Гӯш кун, ба ту як филм тайёр мекунам, ки дигар байни одамон баромада наметавонӣ. Гап зан! Ҳақ дорам хомӯш истам. Чӣ кор мекунӣ ту? Гап зан! Нақшаатон чӣ буд? Гап зан, гап зан! Маро хӯрдӣ, тамом кардӣ. Раис, Мустафоро гирифта бурданд. Янгаи Азиз ҳам бо онҳо буд. Агар Мустафоро ба гап дарорам, Азиза абадан аз ман меравад. Ягон илоҷ ёфтанамон лозим. Чӣ? Ёфтам. Ин дафъа ман ёфтам. Каме рафтем? Кани гап зан? Чӣ кор доштӣ бо либоси полисӣ? Мақсади ту чӣ аст? Бисёр ошиқ ҳастам, акай комиссар. Ба ман каме мулоим муносибат кунед чӣ? Полиси турк ба ишқ эҳтиром дорад, мегӯянд. Ишқ бо либоси полисӣ чӣ алоқа дорад? Намешавад магар, акай полис, намешавад. Ишқ бо ҳама чиз алоқа дорад. Шумо ба хобҳо нигоҳ кунед. Мизи хобҳоро медидагӣ доред? Боз чӣ хел хоб? Ман дар хобҳоям азоби ишканҷа мекашам. Ба хоби ман даромада азоби ишканҷа медодагиро меёфтед. Дар ҳақиқат санҷиданашро мебинем. Кане гузар, гузар! Ту боз маро масхара мекунӣ, а? Маро назан! Ман сардорат ҳастам, ман комиссарам. Бо ин сабаб туро боз бисёртар мезанам. Дард мекунад. Бисёр дард кард. Як тарафист, як тарафист. Исто дарам инҷо. Як дақиқа. Кани нақл кун. Нақл кун. Маро мекушанд, падар. Ки туро мекушад? Туро ки мекуштааст? Ба ман нигар. Агар аз ин тарсӣ, ҳаргиз натарс, гап зан. Ман ҳамин ҷо ҳастам. Вақте ки ман инҷо бошам, касе ба ту ягон кор карда наметавонад. Нафаҳмидам, янга. Чиашро нафаҳмидӣ? Нақл кун, мегӯяд, нақл кун. Нақл кун. Аз маро дуздиданатон сар кун. Барои гирифтани ту ду мошин одам дар таъқиб будем. Роҳатро буридем, туро ман кардем, падар. Дидӣ? Бале, бисёр хуб, давом деҳ. Дар наздаш боз як кӯдак буд. Бозӣ мозӣ ким чӣ хел мегуфтӣ бо кӯдак. Шуморо гирифтем, рафтем. Дар амбор бастем шуморо. Ана, фаҳмидӣ? Давом деҳ, давом деҳ. То хабари марги акаи Айтекин омадан шуморо он ҷо нигоҳ доштем. Мақсадамон ҷиноятро ба ту бор кардан буд, падар. Ваҳшиё! Ҳарифони, пас шуморо мекушам! Азиза, ту чӣ кор мекунӣ? Ором шав, ором. То давом деҳ, фаҳмон. Модараш занг зада истодааст. Мон ки гап зад, гапро дароз накун. Баъдтар гап занем мешавад, модар? Ҳозир ман дар назди модарат ҳастам. Даҳонаш бошад баста. Фаҳмидам, майлаш, модар. Гапро бисёр дароз накарда ба саволҳоям ҷавоб деҳ. Чӣ қадарашро нақл кардӣ? Номамро додӣ? Ака, модар, мешавад ҳамин хел гап? Офарин. Рифатро мо дуздидем гуфтӣ? Бале, мутаассифона, лекин ислоҳ карда метавонам. Маҷбуран мекунӣ. Ҳозир ин кор кардани шави Азиза мефаҳмад. Ҳеҷ набошад номамро надодаи ин хуб аст. Айтекинро мо куштем гуфтӣ, ҳа? Бале, лекин ҳамин қадар. Агар гуфтаҳоямро пурра кунӣ, Мустафоҷон, ҷони модаратро мебахшам. Майлаш, модар, ман барои ту мемирам. Амр кун, кифоя. Зудтар гап зан, гапро дароз накун. Як чизи муҳим аст, падар. Нағз, ҳозир маро гӯш кун. Ҳа, ҳа, тамом, тамом.